хайрандеш хислатҳои нағз дошт вақти майда буд ба ҳамин чи гӯштин бисёр шавқ дошт ай хурдӣ машқ мекард. кӯдак шухи беқарор буд. доим хайн ҳами гӯштин мешид маҳалла монда наврӯзиё мешид ҳамунҷа дар машқ гӯштин мегирифт хати ҳами ҳамсолош бисёр бо худаш ҳамсолои калон хати гӯштин мегирифт. синни мактаби д се ам хеле буда як буд се буд назди мода калон шид медидем ҳар рӯз ки мерафт меомад напартофт. бисёр падари раҳматияш орзу мекард барои гӯштин гириш бисёр дастгириёш мекард. доим дар ки ҷои гӯштин мешид мегирифт мебурдиш ки бира бачам гӯштин бигира. орзу дошт ки хаям парчама баланд бардорад. доим таъриф мекард мисол мегӯ мо тарафдорӣ мекардем мегуфтем хеле мешавад хеле маърум. ҳамин ягона орзуи падараш ҳамин буд ки хайрандеш варзишгари беҳтарин шавад номбардори давлату парчаму миллати худ гардад. ягона орзуш ҳамин буд. тае ки меомад мегуфт мехоҳам ки фарзандам яке аз беҳтарин паҳлавонони ҷумҳурӣ ба ҳисоб гирифта шавад. нуҳуми июни соли 1998 дар оилаи муродзодаҳо писари дуюм ба дунё омад. падари хонадон ки дӯстдори гӯштингирӣ буд ҳанӯз аз рӯзҳои аввали рӯи даст гирифтани писараш ба худ қавл дод ки хайрандешро гӯштингир тарбият хоҳад кард. бо чунин орзуҳои накӯ дар синни 8-солагӣ писарро ба омӯзиши гӯштингирӣ бурд. охирои соли 2007 буд ки рӯзе як мард бо фарзандаш ҳамеки вориди толор гардид ва хоҳиш кард ки фарзанди мо дар синфи ду мехонад мехоҳем ки ҳаминҷо бо гӯштин ки тамрин намояд ва мо хоҳиш ӯро радда намудем ва иҷозатномаи падарро гирифтему ҳамин хайрандеши хурдакакро ки ба тамрин додан шурӯъ кардем. хайрандеш аз синни 8-солагиш ба ҳамин таҳти сармураббияш Саидхоҷаев Абдулло таҳти тамрини ҳамон кас буд. бисёр бачаи шӯх бачаи ҳамин завқ барои варзиш дошт. падари раҳматияш ҳаминро ба ҳамин таҳти ҳамин Саидхоҷаев Абдулло ба ҳамон бурд тамрин мекард аз синни 8-солагиаш. аввали мактабхонӣ хайрандеш як бачаи зираку шухтабиат буд. вақте ки ба варзиш машғул гашт симои ботинӣ ва зоҳирии ӯ куллан тағйир ёфт. ӯ акнун як бачаи самимию ботамкине шуда буд. хеле ҳам ба тамрину тайёрии хуб медид меомад. иштироки ваям дар мусобиқаҳо сол то сол беҳтар шуда истода буд. худ ки бисёр ҳавас дошт ба ҳамин намуди варзиш. берун аз машқҳо берун аз машқҳое ки бо мураббӣ мегзаронд боз мо мушоҳида мекардем ва худаш чӣ дар варзишгоҳи марказӣ чӣ дар толори варзишӣ машқи тамринҳоро бо худ сайқал медод. ростии гап аямо хурдӣ бачаи шух буд. ҳақиқат ҳамчун маълум буд ки як варзишгари ҳушёр аст. як кӯдаки хеле зираку ҳушёр буд. ҳар як бисёртар мо бозиҳои варзишӣ мегузаштем. бозиҳои варзишӣ ки барои ҳавасманд кардани кӯдакон ба варзиш ва гӯштин биёд аз уҳдаи ҳамун бозиҳои варзишӣ ки дуруст мебаромад. бисёр як фаҳмиши хеле хуб дошт.
пас аз муддате тамрин кардан хайрандеш бо пешбарии мураббияш дар мусобиқае ки миёни толорҳои мактабҳои варзишии шаҳри Кӯлоб аз риштаи гӯштини миллӣ баргузор гардид иштирок намуд. Новобаста ба оне ки аввалин маротиба ӯ дар мусобиқа иштирок мекард, аз худ маҳорати болои гӯштингирӣ нишон дода ғолиби мусобиқа гардид. пас аз ин хайрандеш дар мусобиқаи минтақавӣ аз намуди гӯштини ҷудо иштирок намуда роҳхати мусобиқаи ҷумҳуриявиро ба даст овард. аз худи соли 2007 охирои 2007-2008 машқро тамринро сар карда аллакай дар соли 2008-2009 ғолиби мусобиқаҳои байни мактаби варзишии шаҳри Кӯлоб, байни мусобиқаҳои байни шаҳри Кӯлоб, минтақаи Кӯлоб аллакай ғолиб ва ҷоизадор мегардид. дар вазни 26 кило ғолиби вазни 26 кило дар мусобиқаи шаҳри Кӯлоб гардид. дар намуди гӯштини миллӣ, дар намуди гӯштини зудо дар 29 килограмм соли 2009 дар минтақавӣ дар ноҳияи Восе соли 2009 ғолиби вазни 29 килограмм аз рӯи намуди гӯштини зудо гардид. ҳамин хел сол ба сол натиҷаҳои хуб нишон дод. баъд аз мусобиқаи минтақавӣ ва мусобиқаи ҷумҳуриявӣ рохат гирифтам ва дар он мусобиқа сазовори ҷои аввал гаштам. дар вазни 44 килограмм сазовори ҷои аввал гаштам. дар ҳами шаҳри Кӯлоб байни ҳами наврасо шида буд гӯштин, ҳамиҷада гӯштин гирифтанд. мо бисёр хурсанд шидем, қатъи раҳмати падараш бисёр шод шидем ки писари мо рохат гирифт ба шаҳри Душанбе. соли 2012 дар вазни 44 килограмм ғолиби мусобиқаи ҷумҳуриявӣ гардид дар шаҳри Кӯлоб ки аз тамоми манотиқи ҷумҳурӣ варзишгарҳо иштирок доштанд. дар вазни 44 килограмм хайрандеши Муродзода мусобиқаи ҷумҳуриявӣ бори аввал дар ҳамон ҷо ғолиби мусобиқаи ҷумҳуриявӣ гардид байни наврасон. падари хайрандеш аз завқи зиёд дар ҳамаи мусобиқаҳо ӯро ҳамраҳӣ мекард ва агар хайрандеш ба бохт рӯбарӯ мегардид, ҳатман бо маслиҳатҳои зарурӣ рӯҳбаландаш менамуд. бисёр падари раҳматияш орзу мекард барои гӯштингириш, бисёр дастгириёш мекард. доим дар ки ҷои гӯштин мешид мегирифт мебурдиш ки бира бачам гӯштин бигира. баъд хай Саидхоҷаев чиз мекарда намемон, мегуфт Наврӯзиё кам гӯштин мегира, ина залда машқ мекунай. бисёр бачаҳои калон қатъи гӯштин мегирифтанд. хайрандеш солҳои ҳамсолҳои калон қатъи ина синфи 2 синфҳои 9-8 қатъи гӯштин мегирифт. хел ҳамсолҳои майдаи худаш қатъи намегирифт. падари хайрандеш якем рӯдарӣ ҳавас дошт ки дар ҷумҳурӣ баромад кунад, дар дигар республикаҳо баромад кунад, ҳавас дошт. хай мо ҳам дастгирӣ мекардем, хай насибиш накарда дид. хеле тамошо мекард, хеле мерафт мисол мусобиқода меомад, хай мо ҳам қатъиш мепурсидемаш ё мерафтем, ҳамон хел буда. раҳмати падаршон беҳад барои натиҷа нишон додани фарзандшон ҳам ҳавас доштанд, ҳам кӯшиш ба харҷ медоданд. дар ҳар як машқҳо, дар ҳар як мусобиқот меомад иштирок меварзид. боям ки медод, ки мағлуб мешуд, бо як дилбардорӣ, бо як дӯстдорӣ. хайрандеш як феъле дошт ки боям медод гирья мекард, ғолибам меомад гирья мекард. аз ҳамон лиҳоз бисёртар хай вақтҳои аввал ки буд мағлуб мешид. ҳеҷ кас бемағлуб ғолибият ба даст намеорад. мақсад аз рӯзои аввал бой медод дар мусобиқаҳои шаҳри, мусобиқаҳои минтақавӣ мағлуб ки мегардид гирьяи бисёр мекард. аз ҳисоби номус буд ё аз ҳисоби кӯдакиш буд ки беҳад гирья зиёд мекард. падараш баъд дар оғӯш гирифта ба хона мебурдаш.
майдан ҳами хеле оста аз соли 2012 сар карда дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ гоҳе ғолиби вазн мешид, гоҳе ҷоизадор мегардид. мо ҳамроҳи хайрандеш ба кадом мусобиқоте ки сафар мекардем, акаи муродалӣ дар он мусобиқаҳо худашонро ҳозир мекардам ва вақтҳои холигиамонро низ бо ҳамроҳии акаи муродалӣ ба ягон сайру гашт бисёртар мегуфт ки аз беҳудагардӣ худатонро эҳтиёт кунед ва бо ёру рафиқони хуб ошнобозӣ кунед ва бисёртар тамрини вақти худро дар тамрин сарф кунед ва дар китоб хондан. ҳанӯз аз кӯдакӣ хайрандеш талош мекард то дар ҳамаи мусобиқаҳои гӯштингирӣ ки аслан дар доираи ҷашнгирӣ аз наврӯз баргузор мегардид иштирок намояд. бобо момаш дар ноҳияи восеъ зиндагӣ мекунад. дар калхози Мироали Маҳмадалӣ дар ҳамонҷо гӯштин шид. ҳавояш занг зад ки биё ба ҳамиҷа гӯштин мешава, ҳамиҷада гӯштин бигирен хати бачаҳо. ва мора пурсид, мо иҷозат надодем. худаш гирехта рафт, дар советский гӯштин буд рафт. ҳамонҷада гӯштингирӣ кардан. хай учен тӯҳфаҳои хел чиз намедодан. ами ягон падаркҳои ами наски хай қишлоқҳо равдон ами ягон мевагирак ам хеле гирифт овард. ай куҷо овардӣ? гуфт ай ҳамонҷа тағам файрод кард, советская гӯштин шид, ҳамонҷа ман гӯштин гирифтам хати бачаҳо. хотирмонтарин гӯштини наврӯзӣ аз даврони хурдсолӣ синфи панҷими ман дар ноҳияи восеъ буд. ман бо 7 нафар ғолиб баромадам ва тӯҳфаи хотиравӣ ба ман доданд. 7 тӯҳфаи хотиравӣ ба ман доданд, то ҳол дар хона ҳастанд. дар он гӯштини наврӯзӣ ба 7 ҳарифи худ ғолиб баромадам ва мухлисон маро хеле дастгирӣ карданд ва пагоҳ буд дар як гӯштини наврӯзӣ бо 5 ҳарифи худ ғолиб баромадам ва дар он ҷо тӯҳфаҳои хеле хуб ба ман доданд ва ҳамон рӯзҳо рӯзи хотирмони ман буд ва ҳамин сабаб гардид ки шавқу рағбати ман бар гӯштини миллии гӯштингирӣ хеле зиёд гардид. замони қарор доштан дар мактаб омӯзгорон аз фаъолии қаҳрамони барнома дар дарсҳо ва корҳои ҷамъиятӣ гуфтанд. эшон қайд намуданд ки ӯ ҳамеша мекӯшид то тамринҳояш ба дарсҳо дар мактаб монеъ нашавад. хайрандеш дар дарсҳо бачаи фаъол буд. ҳарчанд ки ба варзиш машғул буд, ба дарсҳо дер намеомад, бо баҳои хубу аъло мехонд. нисбат ба ҳамсинфон ниҳоят меҳрубону самимӣ буд. баъд аз иштироки бо барор дар мусобиқаҳои дохилӣ, хайрандеш ба дастаи мунтахаби наврасон оид ба самбо шомил гардид ва аввалин маротиба пои худ болои гилеми мусобиқаи байналмилалӣ гузошт. бори аввал соли 2016 дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба гӯштини самбо дар ноҳияи Ёвон ғолиби вазни 65 килограмм шудам. дар узви мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шудам. худи ҳамон сол аз дастаи мунтахаб маро ба Федератсияи Россия соли 2016 сафарбар гаштам ва дар мусобиқаи байналмилалӣ оид ба гӯштини самбо дар вазни 65 килограмм бо 2 ҳарифи худ ғолиб баромадам. аз ҳарифи худ Мурод Чӯпонов чемпиони ҷаҳон аз Федератсияи Россия мағлуб шудам ва сазовори ҷои сеюм гаштам. дар Федератсияи Россия дар мусобиқаи ОДКБ мегем иштирок варзид байни 7 давлат. дар ҳамонҷо ғолиби ҷоизадори ҷои сеюм гардид. аввалин мусобиқаи байналмилалӣ ки иштирок кард, сазовори ҷои сеюм гардид дар намуди гӯштини самбо. 6 рӯз 7 рӯз дар ҳамон давлати Россия мондан. занг задан гуфтанд мо ҷои сеюма гирифтем. мо бисёр шод шидем хати раҳмати падараш ки ина писари мо дар давлатҳои дигар давлатҳо
یک جای گرفتن دست خالی نیومد، ناامید نماندن هم دولت ها. ما اصلا پیش از مسابقه که با دولت روسیه رفت ما مشق‌های دستجمعانه را تشکیل کردیم در ناحیه خوالین. با فکرم خطا نکنم اگر طول یک ماه رفته تیاری دیدن بچه‌ها. باز بغیر از خریندش 10 نفر ورزشگر دیگه هم اشتراک کرد و اصلا ما تمرین را کوشش کردیم که 2 وقت نکنیم، در یک وقت نیم هم سحر هم بگو و تمرین مشغول بودن، تیاری خوب دیدن، رفته اشتراک کردن در مسابقه بین‌المللی. соли 2019 бо даъвати сармураббии дастаи мунтахаб оид ба гӯштини кураш хайрандеш ба дастаи Якачин пайваст ва ба мусобиқаи кушоди Тошканд сафар баргардид. дар Ӯзбекистон ширкат варзид, дар ӯ ҷо ҳам хел ғолиби сазовори ҷои сеюм гардид. дар семинари 12 рӯз дар семинари кураш иштирок варзид ва омад як хеле натиҷаи хуб нишон дод. дар ҳар як мусобиқаи наврасон ҷавонон ғолиб ва ҷоизадор гардидааст. соли 2017 хайрандеш барои иштирок дар бозиҳои варзишии Тоҷикистон тавонист ғолиби минтақавии зери вазни 66 кило дар риштаи варзиши ҷудо гашта ба бозиҳо роҳ биёбад. дар бозиҳои мазкур ӯ мақоми дуввумро ба даст овард. пас аз 4 соли дигар аз намуди гӯштини миллӣ зери вазни 66 кило баромад намуда ҷоизадори бозиҳо шуд. ҳаминро бояд қайд намуд, ки номбурда бештар аз намуди гӯштини миллӣ ҳунарнамоӣ мекунад. ин чеҳраи гӯштини кишвар сар аз соли 2018 бо баромади муваффақонааш дар мусобиқаҳои гӯштини миллӣ чӣ дар сатҳи ҷумҳуриявӣ ва чӣ дар сатҳи маҳаллӣ миёни роғибони решта нуфузи хоса пайдо кард. бори аввал дар кишвар бахшида ба ҷашни ваҳдати миллӣ мусобиқаи байналмилалии гӯштини миллии тоҷикӣ гузаронида шуд. дар мусобиқаи мазкур хайрандеш зери вазни 65 кило баромад намуда тавонист мақоми сеюмро касб намояд. дар мусобиқаи мазкур бахти варзишӣ имкон надод то хайрандеш қавли ба падар додаро иҷро намояд. чун ваъда иҷро нашуд, тамринҳо боз ҳам ҷиддӣ ва омодагиҳо бештар шуд. хабари баргузории дуввумин мусобиқаи байналмилалии гӯштингирӣ хайрандешро водор ба нақшаҳои навин кард. сайру кӯшишамро баъд аз ба он мусобиқа кардам. ман дар 2 вақт машқ мекардам. дар шаҳри Кӯлоб саҳар машқ мекардам ва бегом машқ мекардам. 20 рӯз ба он мусобиқа мондан ба шаҳри Душанбе рафтам ва дар зери дасти мураббиям Саидхоҷаев Абдулло хело тамринҳои зиёд кардем. ман барои ин мусобиқа вазни худамро 10 килограмм хароб кардам, ки дар вазни 60 килограмм баромад кунам. ва дар шаҳри Душанбе 2 вақт тамрин мекардем бо ҳамроҳии устодам. ман иҷозаташ надодам рости гап карда, гуфтам барои 10 килограмм яъне ки веси худро кам кардан, ин барои вазнро кам кардан барои шумо хеле мушкилӣ дорад. ӯ устод вақт дароз аст. ман 20 рӯз вақт дорам, дар 20 рӯз ман метавонам ки вазни худамро 10 килограмм неки поён намонам. аз удаш баромад. Дуоздаҳуми сентябри соли 2021 наврӯзгоҳи пойтахт. дуюмин мусобиқаи байналмилалии оид ба гӯштини миллии тоҷикӣ. ин бор дар мусобиқа намояндагони 12 кишвар ба ҳам меоянд. хайрандеш Муродзода барои расидан ба ҳадафҳояш то ба ин ҷо зиёд омодагӣ гирифт. ин соатҳо барояш имкон аст то қавл ва орзуи дар дил доштаро амалӣ созад. пахши мустақим тамошо мекардам, аз эҳсосот бисёр фишорбаландӣ мешудам. ҳар гоҳи ин гӯштин мегирам, ман амиқел дилам як чиз мекунам, дард мекунам, дилам дард мекунам, бисёр бо дору мехӯрам, хел
намефорам тамошо кунам, мегӯям буд ки набаъд ягон кас бигӯяд ха ягон ҷо гирифт ё мағлуб шид ё ҷоиза гирифт, бисёр вақт тамошо намекардам телевизора. Падараш тамошо мекард, ман намекардам. ҳамин охирон шоҳҷоизае ки гирифт, ҳамира аввал то охира бо ҳамроҳии ҳамин ҳамсояҳо ҳамашон омадан ҳаминҷа тамошо кардем, дидем ҳамин куштингири хайрандеша. даври аввал озод ва мағлуб намудани ду куштингири дигар хайрандешро ба даври ниҳоӣ баровард. расидан ба орзуҳо боз ҳам наздиктар шуд, вале барои амалӣ шудани ҳадаф ӯро лозим буд ҳақдод гулов куштингири шинохта ва бомаҳоратро мағлуб созад. як дақиқаю 25 сония то анҷоми қувваозмоӣ, замоне ки хайрандеш имтиёзи паҳлӯро ба даст овард ва имконияти ғолиб омадан боз ҳам бештар шуд. охирин сония ва амалӣ шудани қавли ба падар дода. ман финали амро надидим, рости гап ё тамошо кардам. Ман бисёр тамошо мекардам, фишорам баланд мешид, дилам тез мезад, бисёр ами дору мехӯрдам, наметавонистам тамошо кардам. Ами гӯштиноям мегира, тамошо мекунам, мара меган тамошо накунӣ, фишорат баланд мешавад. ман омам гуфтан хайрандеш ин сеюм одам азад якум ҷо гирифт, рақиби сеюмаш қатъи. бисёр орзуҳои ами падараш буд, барои ами ба мақсадаш расидан орзуҳои раҳмати падараш буд. орзуи падар яъне ки иҷро шуду, аммо баъд аз маргаш, баъд аз марги падараш ки падарашон вафот кардан, хайрандеш яъне ду маротиба ғолиб ва ҷоизадори мусобиқаҳои байналмилалӣ гардиданд. ба шодии хонадони муродзодаҳо тамоми дӯстон, ҳамсояҳо, мақомоти шаҳр ва умуман сокинони шаҳри Кӯлоб пайвастанд. дар даромадгоҳи шаҳр ҳама ба пешвози хайрандеш баромаданд, то шоди шарикаш бошанд. дигар чизои ами хел милливо задан интизор кашидан ки хайрандеш ҷои якум гирфтай, шоҳҷоиза гирфтай меоя. ҳамсояҳо, хеш таборо ҳамашон бисёр шод, хирсанд буданд. фикр мекунем ки як тӯй буд барои мо ҳамон. бо дастагулҳо, бо иштирокчиёни ҷанги Афғонистон, ҳама ба истиқболи яъне ки мо баромаданд. аз ин хайрандеш ва сардовари мусобиқаи байналмилалӣ ки кӯруш хусрӯён аз ҷумҳурии исломии Эрон бо мо дар якҷо буданд, ба хайрандеш ва ба оғои кӯруш мегӯем, сардовари мусобиқаи байналмилалӣ, ба онҳо ҷома пӯшонданд, яке дастагулҳо тӯҳфа намуданд. хеле онҳо ҳам шод шуданд. хайрандеш ҳам худро як хеле фикр мекунам дар сатҳи хуб тасаввур кард, яке истиқболи хуб ки гирифтанд. вақте ки мо аз душанбе ба шаҳри Кӯлоб бо шоҳҷоиза сафарбар шудем ва дар назди даромадгоҳи шаҳри Кӯлоб, мақомоти шаҳри Кӯлоб, мактаби варзишии шаҳри Кӯлоб, бахши ҷавонони шаҳри Кӯлоб ва варзишгарон, мураббиён ва бародарони ман, рафиқони ман дар он ҷо моро пешвоз гирифтанд ва боварӣ надоштем ки бо чунин эҳсосот, бо чунин тайёриҳо моро пешвоз мегиранд. агарчи хайрандеш ба қавли додааш вафо кард, вале ин поёни кор нест. номбурда дар талоши он аст ки фатҳи қуллаҳои баланди варзиш намуда қаҳрамони бозиҳои олимпӣ аз риштаи варзиши ҷудо гардад. дар ин роҳ мо барояш барору комёбӣ таманно дорем.